دوستانی عزیز، سلام با همه شما. وقتی که карантин сар шуда буд, бародаро ҷамъ шидан, инами ҳар як чизо ки шумо дида истодаин ва мардуме ки имконияти кор кардан надоштанд, нафарне ки дар вақти карантин бекор мондан, дар аввали саршавии карантин ҳамин бародаро ҷамъ шидан, ҳамин кора ташкил. имрӯз ман мехостам аз шумо пурсам ки дӯстони азиз, ҳамин кора ҳаст одаме ки бо ташкил кунад, ё ки шумо мехоҳед ки ҳамин кора боз ташкил кунанд мардам? мехостам фикри шуморо фаҳмам. дар комментария нависед ҳамин коре ки кардан бародароне ки дар шаҳри Екатеринбург, бародарони хайрхоҳ, ва имрӯз ман пешбикаши мардум карданем ки ҳамин кора бо ташкил кунанд ё ки не. ҷавоби шумо чи аст? дар комментария нависед дӯстони азиз. худованд ҳаматонро нигаҳбон боша. мо пешниҳодҳои шуморо бо пешкаши мардуми хайрхоҳ мекунем. агар одамое ки пайдо шаванд бо ҳамин кора ташкил кунанд, мо ҳамроҳи онҳо ҳастем. худо нигаҳбонтон боша. ҳар кас метавонад фикри ақидаи худро нависа ва пешниҳоди худро нависа ки ба ғайр аз ин корро бо чӣ кор кардан мумкин аст, барои ки ҳамин ба мардуми худмон ягон манфиате дар ҳамин шаҳрҳои ғарибӣ расонда тонем. на танҳо як ман, балки худи шумо ҳам чӣ кор бояд кард.